ба хотири ба шумо камтарак фаҳмутар будан нисбати шахсияти ман як камтар саргузашти худамро ба шумо нақл мекунам ва баъд бармегардем ба мавзӯи бизнес чист ва бизнесмен кист. ман соли 2005 ба донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон факултаи геология ва маъдан дар шаҳри Душанбе дохил шудам ва онҷо 3 сол бо баҳои аъло таҳсил намудам ва соли 2008 бо нияти дар яке аз университетҳои донишгоҳҳои Россия дохил шудан ба шаҳри Москва сафар кардам. албатта дар ин муддат ман тамоми корҳое ки бародарои мо мекунанд карда гузаштам. аз грузчикӣ сар карда то сохтмону то курьеру ва ғайра ва ғайра ва ғайра, хеле корҳои сиёҳ, хеле корҳои сахт. ва хушбахтона соли 2008 дар яке аз донишгоҳҳои шаҳри Москва бо номи Российский государственный геолого-разведочный университет дар яке аз факултаҳои геология дохил шудам, яъне перевод кардам. 3 сол дар Душанбе хондам ва соли 2008 ҳуҷҷатҳомо аз Душанбе гирифтам ва бо саводи худ бе ягон хел шиносоӣ ба ҳамин донишгоҳ дохил шудам. ва соли 2011 бо баҳои хубу аъло ин донишгоҳро хатм кардам ва баргаштам ба Тоҷикистон. ва аз соли 2011 то соли 2014 дар саридораи геология ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад, ҳамчун як корманди шӯъбаи геология кору фаъолият кардам. ва соли 2014 бо сабабҳои гуногун баргаштам ба шаҳри Москва ва ба аспирантура дохил шудам. ва соли баъд аз дохил шудан ба аспирантура инчунин дар яке аз институтҳое ки дар дунё 4 чунин институтҳо ҳастанд, институтҳои илмӣ, ман ҳамчун коргари илмӣ дохил шудам, ба кор дохил шудам. ва то соли 2000 то охири соли 2016 ҳам дар донишгоҳ ба ҳайси аспирант таҳсил мекардам ва ҳам дар институти илмӣ кору фаъолият мекардам. бо сабабҳои гуногун ва яке аз сабабҳои асосии ин саломатӣ буд, ман аз кор рафтам, чунки баъд аз бисёр кор кардан бо компютер, вақте ки ман дар Тоҷикистон кор мекардам, ман одновременно, яъне дар як вақт ҳам дар саридораи геология кор мекардам, ҳам дар геси Роғун кор мекардам, дар яке аз ширкатҳои эронӣ Тоно Энерджи ном дорад, ва ҳам дар яке аз ширкатҳои шахсӣ дар Душанбе кор мекардам ки бо сохтани моделирование, яъне сохтани модели кони оҳан ва подсчёт запасов, ҳисоботи захира кору фаъолият мекардам. ва ин сабаб шуд ки ман внутричерепное давление, як беморӣ, як намуди беморӣ аст, ба ин беморӣ гирифтор шудам. ва соли 2017 вақте ки ман назди духтур рафтам, баъд аз анализ духтур гуфт ки ту ду роҳ дорӣ: ё ки ҳамин касбатро давом медиҳӣ, яъне выбор карьере, ё ки саломатиятро. агар аз рӯи ҳамин касб дарши кор кардан гирӣ, саломатият бадтар мешавад. ман дар назди компютер аз 1 соат зиёд ишта кор карда наметавонистам, лек ҳама кори мо вобаста буд ба компютер. моделирование, унҷо программаҳои 3D программа буданд, баъд подсчёт запасов, ҳама кори мо вобаста буд ба компютер. ва албатта ман саломатиро интихоб кардам. соли 2017 моҳи декабри соли 2016 бо хоҳиши шахсӣ ариза навистам ва аз коре ки кори сафед буд, 5-2 реҷаи корӣ буд. саҳар соатҳои 10 кор сар мешуд, соатҳои 5 кор тамом мешуд, шанбе якшанбе вақти холигӣ дошти, бо оилат вақт мегузрондӣ. ман аз ин кор рафтам. албатта зиндагӣ дар шаҳри Москав хеле гарон аст, бисёриҳо хабар доранд. ва он замон ман бо
оилам ва бо фарзандам дар ин ҷа зиндагӣ мекардем. албатта пул барои таъмири оилаву рӯзгору дигар лозим аст ба ҳама. ва ман рӯй овардам ба тиҷорат. Якумин бизнесе ки ман кардагиам ин дар торговый центр Спектр дар Тёплый стан буд. Ин этнические сувенири и подарки ручной работы. Ман аз Тоҷикистон корду, пуштоку, ана ҷуробои помириву тоқаву ҳамхел чизо оварда инҷа савдо мекардам, мефурӯхтам. ин якумин бизнеси ман буд. ва аз ҳамон рӯз сар шуд, яъне таърихи ман бо бизнес. то ин замон ман бизнес кардагӣ набудам. албатта баъзе бизнесҳои хурд буданд ки дар деҳамо себро гирифта қоқ мекардем, ҳамон киштии қоқ мегуфтанд, вая мефурӯхтем. ва дар донишгоҳ вақте ки ман таҳсил мекардам, принтер доштам, барои бачаҳо курсавой менавистам, чоп мекардам. ино бизнесҳои хурд буданд, бизнесҳои барои ҳамун номпулӣ буданд. ва якумин бизнеси серьёзный, бизнеси ҷиддӣ ин ҳамин магазин буд. Магазини корду, табоқу ҳамхел чизо буд. ман ба хотири чӣ ин наворо кардосам? Чунки ман аз саргузашти худ медонам, вақте ки ёш ҳастӣ, вақте ки фикр ба ҳар хел идеяҳо мебиёяд, фикр мекунӣ ки озӣ ман ҳамин идея сар мекунам ва идея ҳатман муваффақ мешавад ва баъд аз як муддати муайян ту соҳибкор мешавӣ, бизнесмен мешавӣ, муваффақ мешавӣ. ҳамин фикрҳо дар сари манам буданд ҳамон давру замон. лек то бизнес сар кардан ман аз ягон инсон ягон рубл қарздор набудам. баръакс бачаҳо муроҷиат мекарданд ки бародар як қарз муҳлати муайян, ман дигарро ба қарз медодам, лекин аз ягон нафар ман ягон рубл қарздор набудам. аз рӯзе ки мо бизнеса сар кардем, бародароне ки аз ман калонтар ҳастанд, бародарони бузурги ман, бародарони ман аз ман пештар бизнес кардаги буданд. аз рӯзе ки мо бизнес сар кардем ба қарзу ба проблемаву ба чизо ҳамарӯза вомехӯрем, ҳамарӯза ҳамин чизо дар зиндагии мо буд. Чунки ин гуфти ҳамон рӯзҳо, оказывается, это природа бизнеса такая. вақте ки шумо бо тиҷорат сару кор мекунед, тем более вақте ки шумо фаҳмиш, илми ҳамин чиза надоред, вақте ки шумо таҷриба надоред, вақте ки шумо як роҳи ҳамин корро намедонед, шумо аз рӯи фаҳмиши худатон пул мегиред қарз, мегӯед ки оз ман пула мегирам, ман ин корро сар мекунам, кор нағз мешавад, пули бармегардонам, дальше пули худам кор мекунам. на ҳамон вақт ин хел бародаро. ман ҳозир метавонам бо забони адабӣ, бо забони ҳамун китобатӣ ба шумо фаҳмонам бизнес ин аз калимаи англисӣ гирифта маънояш фалон фалон. ино ба фикри ман лозим нест. ё ки бизнесмен ин шахсе аст ки вағайра вағайраҳо. ман мехоҳам бо забони оддӣ аз саргузашти худ ба шумо фаҳмонам бизнес чист ва бизнесмен кист. албатта нафароне ки моя тамошо мекунанд, дар байни онҳо ҳастанд мисол додарову хоҳарое ки ҳоли ёш ҳастанд, фақат дар фикр, дар сар фикри бизнесмен шудан доранд. ҳоли ягон ҷо кор кардагӣ нестанд, ягон кор кардагӣ нестанд, фақат ҳамхел фикру зикр доранд ки дар оянда ман бизнесмен мешавам. баъдан ҳастанд нафароне ки алон дар ягон ҷо кору фаъолият доранд, ягон ҷо мисол продавец шуда кор каросанд, ё ки он чойхона ба кор карасонанд. ба ҳар ҳол дар ягон ҷо кору фаъолият доранд ва ҳамун корра аз рӯи фаҳмиши онҳо аз худ кардагӣ ҳастанд ва мехоҳанд бизнеси худашонро дар ҳамун соҳа боз кунанд. ва инчунин ҳастанд нафароне ки алон бизнес сар кардагианд ва бо сабабҳои гуногун намедонанд ҳамун бизнесро чӣ гуна давом диҳанд. шояд қарздор шудагӣ ҳастанд, шояд як точка доранд, мехоҳанд дуюм точка кунанд. ва албатта ҳастанд нафароне ки алон бизнесмен ҳастанд, дар ҳақиқат бизнесмен ҳастанд, таҷрибаи бой доранд, обороти хуб доранд, бизнеси калон доранд, хонаву дару мошину дигар ҳама тарафа
таъмин шудагӣ ҳастанд ва бизнесшон система кор карда истодааст. ба ҳамин хотир ман мехостам бисёртар ба ҳамон се гурӯҳи аввал, ҳамин наворе ки мо карда истодаем, ба ҳамон се гурӯҳи аввал бисёртар тааллуқ дорад. Чунки инсоное ки бизнес кардагӣ ҳастанд, шояд ва ё ниёз ба ин навор надошта бошанд. хоб, бародарони азиз, бизнес чист? Бизнес ин як шахс тариқи хариду фурӯш ё ки бо роҳи як корхонаро ба роҳ мондан, ташкил кардани як кор, як фоида ба даст меорад. Агар сода карда гӯем, бизнес баробар ин фоида, яъне прибил. Агар хулоса карда гӯем, бизнесмен кист? Бизнесмен ин шахсе аст ки як корро ба роҳ мондааст ё ки аз ин ҷо як борро мехарад, ба ин ҷо мебиёрад, савдо мекунад ва фоидаи ҳамонро ба даст меорад. ин маълумоти умумӣ. Агар тариқи мисол гӯем, агар бизнес бародаро бисёриҳо фикр мекунанд, ҳозир ман бизнес ташкил мекунам, бизнесам нағд мешавад, пагоҳ намедонам Porsche Cayenne мехарам, каталоги Alcantara дорад, дар бардачок як пачка пул, кадом вақте форад мехезам Турсия дамгирӣ мерам, кадом вақте ки форад мехезам Арабистон меравам ва ғайра ва ғайраҳо. Албатта ин чунин аст, лек то ин дараҷа расидан, бовар кунед шумо бисёр пастиҳо, бисёр сардиҳо, бисёр шикаст, бисёр қарз, бисёр чизҳое бояд аз сар гузаронед ва шумо ҳам рӯҳан, ҳам психологически ва ҳам ҷисман ба ин чиз бояд тайёр бошед. Чунки ман шахсан ин чизро аз сар гузрондам. Баъзе бародаро ҳозир мебинанд, мегӯянд ки ака кор борот хуб аст, леки ва ё саргузашти мана намедонанд. Ва саргузашти мо бори ин бародарое ки имрӯз соҳибкор ҳастанд намедонанд ки ин бародаро аз чӣ чизҳо гузашта баъд ба ин дараҷа расиданд. Бизнес бародаро ин шабҳои бехобӣ аст. Бизнес бародаро ин як корхонаи пур аз проблема ҳаст ва проблемаҳои бизнес гуногун аст. баъзе вақт шумо ҷойи нағз пайдо кардед, коргари нағз пайдо кард наметавонед. баъзе вақт ҷойи нағз пайдо кардед, коргари нағз пайдо кардед, пул намерасад. баъзе вақт ҳамеша кардед ё ки ҳамун масъалаи ҳуқуқеша дуруст кардагӣ нестед, налог проблем мекунад. ин ҳар рӯз фақат ҳалли ин ва ё он масъала. намедонам ин хушбахтона бошад, намедонам ин бадбахтона бошад, ҳама чиз аввалу охир дорад. Бизнесам тамомшавӣ дорад ва ду чиз сабаб мешавад ки бизнеси шумо тамом шавад. якум, вақте ки ин норасоии пул, норасоии система, шумо банкрот мешавед, бизнес маҳкам мешавад. худо накунад ки шумо ба ин рӯз гирифтор шавед. дуввум, албатта ҳамаи мо банда муранда аст. вақте ки шумо тарки ин дунё мекунед, бо ҳамин бизнеси шумо, бизнеси шахсии шумо ба итмом мерасад. шояд дигарҳо давом диҳанд, лекин бизнесе ки шумо кардаед ба итмом мерасад. ин бобати бизнес. Бизнесмен кист? Бизнесмен он нафаре аст ки реҷаи корӣ муайян надорад. На шаб дорад, на рӯз дорад. бародарое ки бо бизнес сару кор доранд мана нағз мефаҳманд. Бизнесмен ин нафарест ки пеш аз ҳама дар назди виҷдони худ ҷавобгар аст. чунки дар вақте ки шумо бизнес ки сару кор мекунед, он ҷо бисёр васвасаи шайтон, бисёр ҳолатҳое мешавад ки шумо бояд нисбати ҳамон ҳолат покдилона ё ки баръакс шайтонвор рафтор мекунед.
бизнесмен ин он нафаре аст ки дар назди худованд саволу ҷавоб дорад. бизнесмен ин он нафаре аст ки дар назди коргарои худ саволу ҷавоб дорад. бизнесмен ин он нафаре аст ки дар назди шарикон яъне партнёрои худ саволу ҷавоб дорад. бизнесмен ин он нафаре аст ки дар назди оилагу падару модару хешу ақрабову ва кулли инсоният як саволу ҷавоб дорад, уҳдадориҳо дорад. барои ҳаминам бизнес ду намуд мешавад. якум бизнеси дуруст. вақте ки ман бизнеси дуруст дар назар дорам, мо ҳамчун мусулмон бояд албатта фикр кунем ки ҳамин бизнесе ки мо мекунем ба кадом ният карда мешавад. ҳама вақт бояд савол дод ки барои чӣ ва ният ҳадаф аз ҳамин бизнес ташкил кардан дар чист. агар дар нияти шумо бо роҳи ҳалол пул кор кардан, аниқтараш бо роҳи дуруст, бо роҳи ҳалол мушкилии одамҳоро ҳал карда ва тариқи ин пулкор кардан набошад, пас бизнеси шумо нодуруст аст. бизнеси нодуруст ин ба монанди фиребгарӣ, шайтонгарӣ, муҳим нест чӣ кор мекунед, муҳим аст ки шумо чӣ гуна пул кор мекунед. ин бизнеси нодуруст аст. барои ҳамин агар шумо хоҳед ки дар оянда шумо аз ҳамин тиҷорати худ, аз бизнеси худ як баракат пайдо кунед, як баъд аз сари худ як чизи нек гузоред ва бизнеси шумо рӯзи қиёмат ба зарари шумо, ба зарари ҷону тани шумо набошад, пас метавонед бо тиҷорат сару кор кунед. лек бояд нағз фикр кунед ки ҳамин чиз ба шумо лозим аст ё ки лозим нест. вақте ки ман коргари давлат будам, ҳама тарафа оиликам хай хуб мерасид, выходной доштам, бо фарзандо вақт мегузрондам. саҳар соатҳои 10 меравӣ то соатҳои 5 ҳам коре ки нисбати тааллуқ дорад ҳава иҷро мекунӣ, тамом. ва вақте ки рӯй ба бизнес овардам, ба тиҷорат овардам, будан давраҳое ки ман саҳар аз хоб хеста мерафтам, фарзандони ман хоб будам. вақте ки шаб баъд аз кор бармегаштам, фарзандони ман хоб. 2 рӯз, 3 рӯз, ҳафтаҳош ки мо намедидем якдигара. барои ин ки вақте ки шумо бизнесе сар мекунед, то ҳамун ба по хестани бизнес шумо бояд 24 соат кор кунед, шумо бояд меҳнат кунед. тимболи вақте ки шумо дониши ҳамин чиза надоред, вақте ки шумо фаҳмиш, таҷриба надоред, вақте ки шумо як устод надоред ки ҳамин роҳа ба шумо нишон диҳад, гӯяд ки ман ин роҳ кати рав сол 1 миллион ё ки 10 миллион зарар намебинӣ, ман ин роҳ кати рав тезтар ба мақсадат мерасӣ. барои ҳаминам мақсад вақте ки шумо нияти бизнес кардан доред, алалхусус ҷавонон, нағз фикр кунед. ман ягон киса тарсонданӣ нестам, ман ягон киса аз роҳ гардонданӣ нестам. ман ҳамин қадар мақсад дорам ба шумо расонданӣ ки ин роҳе ки шумо интихоб мекунед ҳама тарафа беҳад роҳи душвор аст, ҳам рӯҳан ва ҳам ҷисмонӣ. барои ин ки ҳамарӯза шумо бо васвасаи шайтон рӯбарӯ мешавед, чунки байнда пул бозӣ карда истодааст. ҳамарӯза шумо бо ҳар гуна намуд мушкилиҳо рӯбарӯ мешавед. ҳамарӯза шумо ҳар рӯз дар фикр ҳастед. вақте ки як бародар 3-4 та нуқтаи чойхона дорад, бисёро фикр мекунад, ина нигоҳ кун чӣ хел зурай мошинаш қимат, худаш да тенҷай гуфтиам гапҳо. лекин ӯ фикр намекунад ки то ба ин дараҷа расидан вай бародар чӣ қадар заҳмату азият кашидае ки баъд ба ин дараҷа расад. ё ки як нафар бо хариду фурӯши мошин сару кор дорад ва ӯ фикр мекунад ки ин зиндагиаш тинч. ман шахсан яке аз бизнесҳои ман ҳолиам ҳаст ин хариду фурӯши мошин аст. вақте ки ман ин корро сар карда будам, ин вақте ки шумо медоред дар интернет ягон мошини арзон пайдо мекунед ва
мошин шояд дар ягон райони дигар бошад. ман соатҳои 1 шаб 2 шаб фарқ надорад, ба хотире ки ҳамин мошин аз даст наравад, мехестам поездба мешитам, ким кадом райони дигар меравӣ, аз поезд мефуроӣ, такси мегирӣ, бо ким кадом қишлоқи дигар меравӣ, як деҳае меравӣ ки унҷо торик, ба ҷебат пул, ту риск мекунӣ. ту намедонӣ ки оё ҳамон одаме ки чиз кардагӣ чӣ фикру чӣ зикр дорад. ту риск мекунӣ, мехезӣ торикиҳо ки ту мерӣ, мошина мебинӣ, мошина мегирӣ, бо чанд сад километри дигар обратно омадан дар кор. дар роҳ мошин шикастан дорад, вайрон шудан дорад, барф ҳаст, хунук ҳаст. ҳамаи ҳамин рӯзҳои ман аз сарам гурзондагӣ. ва яке аз бизнесҳое ки мо имрӯз дорем ин автосервис аст. бисёр бародарон манро на аз худ мешиносанд. вақте ки ман нав автосервис кушодаги будам, ман ҳамеша худам мекардам. кассаям худам будам, запчастам худам меовардам, клиентам худам қабул мекардам, отчёта худам мекардам, рекламаам худам мекардам. ва зимистон ки бачаҳо берун баромада барфам тоза мекардам. имрӯз худо ба шукр ҳама ин бизнесҳое ки ман гуфтам нисбатан як система шудагӣ, нисбатан бизнес процесс налажен. ман аз ин бизнесҳо худам дур шудам, яъне аз оператсионка биромадам. унҷо ба ҳастанд бародаро ки ҳамчун партнёр мо қабул кардагем, бизнеса мо тайёр кардем, ба он бародаро супурдем. бародаро имрӯз он бизнеса пеш мебаранд ва кори ман фақат ин ҷалб намудани пул, реклама, команда ташкил кардан ва ҳисобот бурдан. дигар корҳошо бародаро бурдосанд. яке то ба ин дараҷа расидан беҳад азобҳову беҳад мушкилиҳои зиёдро аз сар гузрондем. барои ҳамин бародарони азиз, бори дигар аз шумо хоҳиш мекунам ки пеш аз ҳамин кора шурӯъ кардан ба худ савол диҳед: оё ҳамин чиз ба шумо лозим аст ё ки лозим нест? агар шумо ба худ тасмим гирифтед ки ҳатман бизнесмен мешавед, баъд нисбати нияти худ камтар хуб фикр кунед ки нияти шумо аз бизнес кардан дар чист, ҳадафи асосии шумо чист. беҳад мавзӯи чуқур аст, мавзӯи калон аст. шояд дар оянда бобати ният чист бо ҳадисҳову бо далелҳо ягон навори алоҳида шавад, чунки аз нияти шумо ояндаи бизнеси шумо вобастагӣ дорад. касе чизе намегӯяд, бисёриҳо дар бораи маркетинг гап мезананд, бисёриҳо дар бораи командаобразование гап мезананд, бисёриҳо дар бораи отдел продажа гап мезананд, бисёриҳо дар бораи миссия гап мезананд, бисёриҳо дар бораи систематизатсия бизнес гап мезананд. ҳамаи ин дуруст бародаро, не ки агар нияти шумо пок набошад, ҳамаи ин чиз як муддати муайян кор мекунад ва ноком мегардад. нисбати нияти худ чуқур фикр кунед, барои ин ки аз нияти шумо беҳад ояндаи бизнеси шумо вобастагӣ дорад. фикр мекунам бисёриҳо аз нияти худ нагаштед. албатта бизнес хуб аст бародаро, соҳибкор будан хуб аст. як муддати муайян шумо азоб мекашед. ин монанди ҳамун фарзанд аст. ва як мисоли рӯзгорона мебиёрам. шумо вақте ки фарзанд ба дунё мебиёяд, фарзанд майдак аст. тасаввур кунед ки бизнеси шумо ин фарзанди шумо аст. фарзанд ба дунё меояд, вай тифл аст, вай ҳатто раҳ гашт наметавонад. шумо бояд правилное питание, яъне хӯрокову чизҳои дуруст диҳед ба нияте ки фарзанди солим калон шавад. шумо бояд камтара ки калон шуд тарбия мекунед, ягон тарбияи ҷисмонӣ метиҳед ё ки тарбияи илм метиҳед. бизнес ҳам ҳамин аст. бизнес монанди фарзанд шумо бояд калон кунед. вақте ки фарзанд бузург шуд, агар шумо фарзанда нағз тарбия кардед, иншоалло аз вай фарзанд фақат меваи хуб мебарояд. чӣ хеле ки бузургҳо гуфтанд, фарзанди нек боғи падар, фарзанди бад доғи падар. бизнес ҳам ҳамин хел. вақте ки шумо бизнеса аз аввал дуруст тарбия кардед, оянда бизнес баъд ҳосил медиҳад. баъд шумо метавонед ором шавед, метавонед ба ҳазур хонаи
дилхоҳатона гиред, мошини дилхоҳатона харидорӣ кунед, метавонед баъд ба сафарҳои дигар давлатҳо машғул шавед. Лекин то ба ин дараҷа расидан шумо бояд дар тарбияи бизнес, дар тарбияи фарзанд, яъне бояд ҷиддӣ назар кунед. ин як дарди дил аст нисбати соҳибкорӣ, нисбати бизнес. худованд ба ҳамаи шумо роҳҳои осонашро нишон диҳад ва ҳатман гирду атрофи худ единомышленники, ҳамон одамое ки фикру андешаҳошон ба шумо монанд аст, ҳамонро бо ҳамонҳо бисёр шиштухез кунед, бо ҳамонҳо бисёртар суҳбат кунед. ҳатман китоб хонед бародаро, китобҳои ҳастанд дар бораи бизнес. ҳатман бо нафароне ки бо тиҷорат сару кор доранд, бо онҳо шиштухезу гуфтугузор кунед ва ҳатман ниятро пок кунед. дар оянда мо ниятҳои калон дорем, камтар саросема намешавем бобати як клуб ташкил кардан. вақташ биёд ҳатман мо гап мезанем. ба ҳама барори кор худованд ба касбу кори ҳамаи шумо баракат диҳад. худоҳофиз.